Аз пайи қиссаҳои ҷолиб мо ба деҳаи Сартез, ноҳияи ба номи Темурмалик омадем. Моро ҳамроҳӣ кунед. Видеоҳои ҷолибро аз деҳаи Сартез мо пешниҳоди шумо мегардонем. Сартез, сари туз, ҳам боло, ҳам мода намак ҳаст. Яъне туз и намак мешавад ба тоҷикӣ. Ба тоҷикӣ намак мешавад. Ин қубур барои гирифтани об аст. Оби борон аз шифер ба воситаи ҳамин қубур ҷорӣ мешавад ва ин обанбор дар деҳа, дар ҳамин деҳаи Сартез, дар ҳамаи ҳавлиҳо ҳамин хел обанбор ҳаст. Акаҷон, дута сета кадаги. Чанд дар омадем, хола? 99 сола. Шумо 99 солае. Оби борон қати калон шидем. Барои тайёр кардани таоми ғалминдӣ алови дегро кам анами хел хатора мемонам, ки дег насӯзад. Алов бисёр омад, алова камтар мекунем, хола. Аллергия. Ҳамин сабаб ёро мо бисёртар парвариш мекунем, ки хайна меҳмонҳо омадан, ягон таша. Не, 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 бигзор саршумори харгӯшҳо зиёд шавад. Не, биё, ина бо ҷош дамоне. Ҷонвар зиндагӣ кар.